баҳри пурра таъмин намудани алоқаи мобилии насли 4G бояд то 8000 изгоҳи базавӣ насб шавад. дар ин хусус зимни нишасти матбуотии муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Илҳомҷон Атоев иттилоъ дод. ба гуфтаи Илҳомҷон Атоев, дар ин самт аллакай корҳо оғоз гардида, хадамот ба тамоми вазорату идораҳо ҳамкорӣ намуда истодааст. ҳамзамон изҳор гардид ки баҳри дар амал татбиқ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вусъат додани ҳисоббаробарикуниҳои ғайринақдӣ соли 2023 аз ҷониби хадамоти алоқа 1054 истгоҳи базавӣ насб гардида, 500 километр хати нахи нурӣ баҳри вусъат бахшидани фаъолияти бемайлони истгоҳҳои базавӣ ва дастрасӣ ба шабакаҳои беландсуръати интернет насбу амалӣ шудааст. таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи умумии муштариён пайваст ба шабакаҳои алоқаи барқӣ баъди дар амал татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаҳои алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳо вобаста ба он 7,8 миллион нафарро ташкил медиҳад ки 4,8 миллион нафари он муштариёни фаъол мебошанд. иттилоъ дода шуд ки шумораи истифодабарандагони интернет дар якҷоягӣ бо истифодабарандагони интернети мобилӣ 4,1 миллион нафарро дар бар мегирад. хабару маълумоти бештарро шумо аз телеграм-канали мо мутолиа намоед.